салом дӯстон, имрӯз мо чун анъана дар бораи беҳтарин бозиҳои рӯз ва гапу чапи атрофи он гап мезанем. Дар топ 5 мусобиқаи пурқуввати аврупоӣ як қатор бозиҳои ҷолиб шуда гузаштанд ки абзори онро дар видеои имрӯзаи мо тамошо карда метавонед. Лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, тамошои бозиҳои футболиро бо сарпарасти видеои мо ширкати Yakix бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дар даври 24-уми Премьер-лигаи Англия дастҳои панҷум ва шашум як бархурди хуб доштанд. Инҳо албатта ки Астон Вилла ва Манчестер Юнайтед буданд ки як бозии шавқовар ва писанди дили ҳамагонро нишон доданд. Агар пирӯзии Манчестер Юнайтедро бо ҳисоби 2-1 бо як ҷумла бигӯям, як ғалабаи муҳим, мушкил ва хеле ноодилона буд. Муҳим барои он ки акнун аз зинаи панҷуми Вилла онҳоро танҳо 4 хол ҷудо мекунад. Мушкил бо сабаби он ки бо 5 зарбаи дақиқ ва нафасгир шудани Онана бо онҳо 3 хол гирифта тавонистанд. Ноодилона барои он ки Астон Вилла дар майдони худ воқеан ҳам арзандаи пирӯзӣ бозӣ кард. 23 зарба ҷониби дарвоза ва 10 зарбаи рост ки аз МЮ зарбаҳо танҳо 17 ва 5 буданд. Баъзан агар Онана хуб медурахшид, гоҳи дифоъгарон бозии хуб доштанд ва дар баъзе ҳолатҳо зарбаи Вилланиё хато мерафт. Вале барои ин бозӣ касе онҳоро дашном намекунад ва сухани сахтам намегӯяд, зеро рӯзи онҳо набудааст. Манчестер Юнайтед бошад бо ин ғалаба бори аввал дар 14 бозӣ аз топ 9 дастаеро дар сафар шикаст дод. Хойлунди Дайнягӣ бошад 5 бозӣ пайҳам мешавад ки гол мезанад. Дар илова Тенхак боз дорад бозингароне ба мисли Мактомини ки аз курсиҳои эҳтиётӣ омада голи даркорӣ ва пирӯзиовар мезанад. Як гапи дигари асосӣ бо бозии рекордӣ дар Англия ин пирӯзии бузурги Арсенал дар даври 24-ум муқобили Вест Хэм Юнайтед ба ҳисоб меравад. Ғалабаи дастаи Артета муқобили лондониҳои болға дар пушт бузургтарин пирӯзии сафарӣ дар таърихи Премьер-лигаи Англия гардид. Арсенал баъди он шикасти 31 декабр аз Фулхэм дигар дар чемпионати дохилӣ ҳамеша дасташ баланду рӯяш сурх аст. Як давр пеш аз ин бошад онҳо ба Ливерпули Клоп ҳам раҳм накарда буданд. Дар дерби лондонӣ зидди шогирдони Моес бошад касе бовар надошт ки 6 голи беҷавоби шогирдони Артета ва он ҳам дар майдони дастаи рақибро шоҳид мешавад. Саркӯб шудани болғакубон дар варзишгоҳи Олимпияи Лондон аз дақиқаи 32 бо голи Салиба сар шуд ва бо 5 голи дигар дар дақиқаи 65 дар иҷрои Райс поён ёфт. Аз ин 6 гол 2 голро таланти англисӣ Букайо Сака дар номаш навишта кард. Аз як ҷониб агар Арсенал бо ин ғалабаи дандоншикан таърих нав кард, Вест Хэм Юнайтед ҳеҷ ба худ монанд набуд. Баъди 3 голи беҷавоб хӯрдан аз МЮ, Вест Хэм Юнайтед то ҳол беҳолу бемадор аст. Агар ба бозиаш бо худи ин Арсенал нигарем, пеш аз 3 мусовии пайҳам рӯзи 29 декабр худи Арсеналро 2-0 шикаст дода буд. Вале ин навбат бошад 5 бозӣ мешавад ки намедонад 3 холро аз бозӣ чӣ гуна мегирад. Барои Арсенал мушкили дигарон ба фоидаи кор аз зеро дар пойгаи қаҳрамонӣ пирӯзиҳои бузург боз рақибонро бештар ба тарс меорад. Дар Испания бошад яке аз муҳимтарин бозиҳои давр аз рӯи ном рақобати Севилья ва Атлетико Мадрид дар варзишгоҳи Рамон Санчес Писхуан буд. Аз рӯи мақом дар ҷадвал ва қуввату тавон албатта ки дастаи Симеоне фаворит ба ҳисоб мерафт. Севилья бошад ин мавсим дастаи буҳронӣ асту ҳеҷ наметавонад нимаи поёнии ҷадвалро тарк кунад. Аз ин рӯ пирӯзӣ дар ҳар бозӣ барои дастаи Рамос чун обу ҳаво зарур буд ва онҳо дар майдони худ оксигени заруриро гирифтанд. Голи ягонаи Исаак Ромеро дар дақиқаи 15 пирӯзии муҳими Андалусиёро таъмин карду акнун Севилья дар зинаи 15 аст. Дар ин бозӣ ҳарчанд аз тӯбдорӣ ва шумораи зарбаҳо Атлетико Мадрид пешсаф буд, вале бозии хуби Рамос бар ин муҳофизатгарон меҳнати сехоларо барбод надод. Атлетико Мадрид бошад чун ҳар вақта талоши воридшавӣ ба чоргонаи аввал мекунад. Бо вуҷуди захмӣ будани Барса метавонад аз думи Реалу Жирона сарсону саргардон шавад. Севильяро бошад ин мавсим дар фикри ёраҷомҳо будан андак беақлиам ҳаст. Онҳо беҳтараш фикри нарафтан ба секундаро дар пеш бимонанд ва ҳарчи бештар хол ҷамъ кунанд. Дар Италия ба хаёлам рақобати Милану Наполи худ як бозии марказӣ буд. Даври 20-юми Серия Аро
маъз дерби шоҳону гадоён зеб медод. Пойтахти муд, афроди бой ва сарватманд зидди маҳаллӣ бомжҳо ва пойтахти бечорагони безарар. Наполе ки аз аввал макони нодорону бенавоён буд ва баъди он қаҳрамониҳои Марадона соли гузашта як бори дигар соҳиби скудето шуд, ин мавсим заифу бемадор аст. Аллаки як мураббӣ иваз карданду метавонанд инашро ҳам аз кор пеш кунанд. Дар Милан бошад, гарчанд ҳама хуб ҳам набошад, вале корҳо майда пеш мераванд. Дастаи Стефано Пиоли ҳарчанд дар ҷадвал ба Интер намерасид, вале аз думи Юве сахт пайгир буд. Ин пирӯзии муҳим зидди қаҳрамонони феълӣ ҳам расонириҳоро ба зинаи дуюм то як хол наздик кард. Наполе бошад, чӣ тавре гуфтем, ин мавсим аввал гоҳ ба худ асту гоҳи бехуд. бар зами аз чоргона берун буданаш Наполе боз шикаст хурду ҳатто ба мақоми даҳумам наздик шуд. Як пирӯзӣ барои Торино дар кор аст то дастаи Валтер Массариро ба ҷои даҳум фарорад. Голи пирӯзиовари миланиёро бошад Тео Эрнандес дар дақиқаи 25 зад ва ин гол дар бозӣ ягона шуд. Шумораи бохтҳои Наполе бошанд ба пирӯзиҳояш баробар мешаванд ва тезтарак Осимхен аз ҷоми Африқо биёяд ки Наполе ҳолаш хеле вазнин аст. Ноомади кор Осимхен ҳам дар финали ҷоми Африқо ноком гардид. Як бозии дигари муҳими рӯз дар қораи Африқо сурат гирифт. Ин ҳам финали ҷоми миллатҳои Африқо буд ки дастҳои Кодиёвар ва Нигерияро ба ҳам овард. Дар финал ҳам чӣ тавре дидем Азоб мизбононро таъқиб мекард ва аз нигериявиҳо дар нимаи аввали бозӣ гол хӯрданд. Муаллифи гол капитани ин даста бозингари ПАОКи Олмонӣ Траст Экон гардид. Мизбонон танҳо дар нимаи дуюм ба худ омада аввал Франк Кеси Ал-Аҳлӣ ҳисобро баробар кард ва баъдан Себастьян Аллер аз Боруссия Дормунд 9 дақиқа пеш аз анҷоми вақти асосӣ голи пирӯзиовар зад. Нигериявиҳо бошанд дар ин финал бо 5 зарба ва танҳо як зарбаи рост ба гирифтани ҷом арзандаам набуданд. Кодиёвари мизбон дар баробари ду голаш то 20 зарбаи дигар ба самти дарвозаи ҳариф зад ва нишон дод ки шефи танккӯчакӣ аст. Хуб аст ки Кодиёвар дар ватан мисли Қатар ҷоизаро бегона накарду тӯю тамошои таърихиро ба мардумаш таъмин кард. дар бораи ҷоми Африқо чизи ҷолиб он аст ки дастаи мизбон ё худ Кодиёвар дар ҳамин чемпионат тақдири Португалияро дар Евро 2016 аз сар гузаронид. Дастаи мизбон ҳамагӣ бо 3 хол ба зур ва ҷои сеюм аз гурӯҳ баромад. Баъдан дар плей-офф зинда шуд. Дар гурӯҳи онҳо бошад Нигерия бо 7 хол дуюм шуд ва Гвинеяи Экваториалӣ бо 7 хол ва таносуби голҳо якум шуда аз гурӯҳ баромад. Хулас ки нигериягиҳо бо мизбон ҳамаро зада боз дар финал вохӯрданд. Пеш аз финал бошад Нигерия дар пеналтизанӣ Африқои Ҷанубиро шикаст дод ва Кодиёвар бошад дар Конгои Демократӣ бар ивази 1 гол зур баромад. Як рақобати сангини ҳамшаҳриёни Драгба бо Сенегали Мане буд ки он ҷо ҳам дар пеналтӣ бахт ба рӯяшон хандид. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.